расман реванши деринтизор байни Вели Жанг ва Йоанна Енжейчик рӯзи 12 июн дар турнири UFC 275 бояд гуфт ки якум муҳорибаи онҳо яке аз беҳтарин муҳорибаҳои сол шуда буд. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. аллакай рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ, аниқтара шаби 3 апрел ба 1 май турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари вазни 61 кг UFC Роб Фонт ва Марлон Вера вохоҳанд хӯрд. турнир шаби 3 апрел ба 1 май аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 4:00 ба вақти Москва ва 6:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. пахши мустақими муҳорибаҳои асосии турнирро дар телеканали Матч ТВ тамошо карда метонед. ҳамчунин силкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метонед. ҳозир боша прогнози ситораи вазни 61 кг Шон Омели дар ин муҳориба. фикр мекунем ки дар ин муҳориба Роб Фонт дар суръат бартарӣ дорад ва ин чиз дар муҳорибаҳо нақши калонро мебозанд. дар чунин муҳориба прогноз додан хеле душвор аст. ман фикр мекунам ки Роб Фонт дар раундҳои аввал кор карданро дӯст медорад. Марлон Вера боша рақибро дар хатогиҳо қапида ва ҷазо дода метонад. ӯ дар муҳориба зидди Фрэнки Эдгард аз рӯи раундҳо бой дода истода буд, аммо дар охир ӯ Фрэнки Эдгарро ба нокаут рӯй кард. ба Вера баҳои кам додан дар кор нест, ӯ бисёр корҳоро карда метонад. аммо дар ин муҳориба ман гуфта наметонам ки ҳамаи кор чӣ гуна ба анҷом мерасад, гуфтааст Омели. дӯстон, бояд қайд кард ки Шон Омели дар карьераи касбии худ ҳамагӣ як бохт дорад ва ин кор дар муҳориба зидди Марлон Вера рух дода буд. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Майкл Чендлер боварӣ дорад ки рақиби навбатии ӯ Тони Фергюсон дар солҳои хуби худ метавонист ки ҳатто чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедовро шикаст диҳад. аз 12 ғалабаи пайдарҳами Тони Фергюсон якчанд сол гузашт. ҳамон солҳо чунин ба назар мерасид гӯё ки ягон кас Тониро шикаст дода наметонад ва ҳамон вақт Тони Фергюсон шояд ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедовро шикаст дода метавонист. аммо мо ин чизро 100% намедонем, чунки мо муҳорибаи онҳоро надидем. аммо ман дар Тони Фергюсон шахси хеле хатарнокеро мебинам ки доимо баромади хуб нишон медиҳад, ҳатто вақте ки ӯ бо сахттарин ҷангварҳони вазни сабук вохӯрда буд. вақте ки ту бо ҷангварони сахти вазни худ меҷангӣ, ту бой медиҳӣ. дар як рӯзи алоҳида ту метавонӣ ки ба муҳориба бароӣ ва любой таи ин ҷангварҳоро шикаст диҳӣ ва ҳамчунин ту метавонӣ ки дар любой таи ин ҷангварҳо бой диҳӣ, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Майкл Чендлер ва Тони Фергюсон аллакай рӯзи 8 май дар турнири UFC 274 баргузор мегардад ва сеюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. шаби гузашта мураббии яке аз варзигарони машҳури тоҷик Муин Ғафуров Ахтам Хокиров навори тамринҳои шогирдашро нишон дод. бояд гуфт ки Муин Ғафуров айни замон дар Амрико қарор дорад ва чӣ хеле ки мебинем дар он ҷо тамрин карда истодааст. Муин Ғафуров охирон маротиба рӯзи 7 сентябри соли 2021 дар ташкилоти Dana White Contender Series баромад карда буд ва бо қарори доваро дар муҳориба зидди Чад Анхелигер ғалабаро аз даст дода буд. чӣ хеле ки гуфтем айни замон Муин тамринҳои худро дар Амрико гузаронда истодааст ва кай ӯ ба қафас мебарояд ва дар кадом ташкилот баромад мекунад ҳозирашда маълум нест, аммо умедвор мешавем ки ба наздикӣ ҳамаи чиз маълум хоҳад шуд ва шояд ки ба Муин боз як имконияти дигар дар ташкилоти Dana White Contender Series диҳанд. дӯстон, шумо бозгашти Муин Ғафуровро интизор ҳастен ё не? ҳатман дар комментария фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.